салому алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов аст. Навори имрӯза танҳо барои мардон аст ва хоҳиш мекунам ки танҳо мардон бубинанд. Навор барои мардон бениҳоят муҳим аст. Надоштани маълумот оиди тез тамом кардан, яъне преждевременная эякулятсия дар байни мардум баъзе доруҳоеро яъне ба вуҷуд овардааст ки гӯё ки вақти ҳамхобагиро дароз мекарда бошад ва гӯем ки баъзе беморон маҷбур мешаванд ки аз ҳамин доруҳо, яъне гӯем ки онҳо дору ҳам нестанд, истифода кунанд ва гӯем ки фиреб хӯранд. ва инҳо манро маҷбур карданд ки дар ин мавзӯъ барои шумо як навор карда пешниҳод кунам. Ҳатто суҳбат бо психотерапевт низ доштем дӯстони азиз. Бояд донед ки ин проблема, яъне преждевременная эякулятсия, тез тамом кардан, ин проблемаи урологҳо тоқа нест. Дар ин ҷо ҳам духтури оилавӣ кор мекунад, ҳам эндокринологҳо кор мекунанд ва ҳам гӯем психотерапевтҳо. Имрӯз мефаҳмонам ки ҳамхобагӣ бояд чӣ қадар вақт дошта бошад, кадом вақт беморӣ ҳисоб мешавад. барои онҳое ки мехоҳанд дар шаҳри Душанбе аз ташхиси шахсан худи ман гузаранд, инчунин аз ташхиси духтури психотерапевт ва духтури занона гузаранд, ҳатман аввал ба клиника занг занед, номнавис кунед ва танҳо пас аз маслиҳат кардан биёед. Рақамҳоро дар экран мебинед, ба хотире ки дар бисёр ҳолатҳо ман ҷарроҳӣ дорам, махсусан дар вақти охир бениҳоят зиёд бемории варикоцелия, микрохирургическая варикоцелектомия по мармару ва анастомозҳое ки гузошта истодаем, яъне пайваст кардани рагҳо зиёд шуда истодаанд бемориҳо, яъне ҷарроҳӣ бисёр дорем. барои ҳамин аввал маслиҳат кунед ва танҳо пас аз маслиҳат кардан биёед. пеш аз наворро шурӯъ кардан мехоҳам як эълони хурдро барои шумо расонам дӯстони азиз. Ин бениҳоят муҳим аст. дӯстони азиз, яке аз мақсадҳои олии мо барои баргаштан ба ватан ин тарбия ва баланд бардоштани савияи дониши ҷавононе ҳастанд ки мехоҳанд духтур шаванд. бо ҳамин мақсад дар клиникае ки мо фаъолият мекунем қабули довталабоне сурат мегирад ки дар оянда мехоҳанд ки ба донишгоҳи тиббӣ бо саводи худашон дохил шаванд ва духтур шаванд. инро ба забони гӯем ки оддӣ бисёриҳо инро медонанд падкурс мегӯянд. дарсҳо дӯстони азиз махсусан барои шахсоне тайёр шудааст ки нияти ба донишгоҳи тиббӣ дохил шуданро доранд соли оянда, яъне соли 2022. беҳтарин муаллимон дарс хоҳанд гуфт аз фани химия ва биология ва дигар фанҳо ва хушбахтона ба ман низ ҳамин хел имконият даст дода шудааст ки дар қатори ҳамин муаллимон ба шогирдон дарс гӯям, чунки ҳамин хел таҷриба тӯли 2 сол дар шаҳри Москва ман доштам. барои шахсоне ки нағз мехонанд, ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. ҳар моҳ стипендия ҷудо карда мешавад ва инчунин пас аз оне ки ҳамон довталаб ба донишгоҳи тиббӣ дохил мешавад ва онро гӯем ки дар курси дуюм, сеюм ҳамин хел имкониятҳо ҳаст ки дӯстони азиз мо ҳамон довталабонро, ҳамон онҳое ки дар донишгоҳи тиббӣ мехонанд ба дигар давлатҳо барои таҷриба гирифтан, яъне ба практикаҳо равон кунем. мо дар клиника кӯшиш мекунем ки аввалан барои худамон кадр тайёр кунем. ин бениҳоят муҳим аст. барои ҳамин довталабоне ки мехоҳанд соли дигар ба донишгоҳи тиббӣ дохил шаванд ва тайёрӣ бинанд дар шаҳри Душанбе дар клиникаи мо, ҳуҷҷатҳои худро ба ҳамин ватсапе ки мебинед то 20 август равон кунед. шогирд бисёр қабул карда наметавонем, мутаассифона ҷои кам аст ва танҳо пас аз оне ки бо довталаб мо суҳбат мегузаронем, ҳамонҳоро қабул карда метавонем, ҳамонҳое ки фаҳмиши хуб дошта бошанд, то ин ки бо онҳо кор карда шавад. хуб, аз 10 август то 20 август метавонед ҳуҷҷатҳои худро ба ҳамин рақами ватсапе ки дида истодаед равон кунед. чӣ саволе дошта бошед метавонед ки ба ин ватсап нависед. шитобед дӯстони азиз, чунки ҷои кам аст. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. преждевременная эякуляция ё тез тамом кардан дар мардҳо гуфта алоқаи ҷинсиеро мегӯянд ки аз 1 дақиқа камтар давом мекунад. бисёр шахсоне ҳастанд ки ҳамагӣ 20 сония, яъне 20 секунд ҳамхоба мешаванд ва фикр мекунанд ки ин бояд ҳамин қадар бошад, вале дар бисёр ҳолатҳо ин беморӣ аст ва бояд ки табобат карда шавад. вақте ки ҳамхобагӣ аз 1 дақиқа камтар аст, оилаи шумо метавонад ки аз ин чиз норозӣ бошад, дар бисёр ҳолатҳо ҳатто дар оила ба нофаҳмиҳо оварда мерасонад. ин чизро мо вақтҳои охир бисёртар аҳамият дода гастем. дар баъзе ҳолатҳо бемор шикоят мекунад ки ҳатто ҳамхоба ношуда тамом мекунад ки ин ҳам нишондиҳандаи ҳамин беморӣ аст. алоқаи ҷинсӣ дар умум гирем агар аз 2 дақиқа то 10 дақиқа бояд давом кунад, дар баъзе ҳолатҳо албатта ки зиёдтар. преждевременная эякуляция, яъне тез тамом кардан, ба ду қисм ҷудо мешавад дӯстони азиз. яъне ин якум первичная ва дуюм вторичная. первичная гуфта ҳамон тез тамом карданеро мегӯянд ки ҳамон шахс аз вақте ки алоқаи ҷинсӣ кардагиаст бори аввал то ҳанӯз ҳамин қадар аст, яъне ҳамхобагии ӯ аз 1 дақиқа камтар аст дӯстони азиз. вторичная гуфта, яъне приобретенная,
ин ҳамон тестамом карданеро мегӯянд ки аввал яъне хуб буд, яъне 3-4 дақиқа яъне зиёдтар ҳатто метавонист ки ҳамхоба шавад, вале 3 моҳ шуд ё ин ки 3 моҳ зиёдтар шуд ки гӯем ки аз 1 дақиқа камтар ҳамхоба мешавад ки инро вторичное мегӯям. Сабабҳои тест тамом кардан дӯстони азиз ба 3 қисм ҷудо мешаванд. Ин якум психогенная. Психогенная гуфта яъне аз рӯи камбудӣ дар системаи асабро дар назар дорад, мисли тарс, хавотирӣ бо сабаби набудани гӯем ҳамон опыт, стресс ва депрессия. Ино ҳамаш сабабҳои психогении тест тамом кардан буданд. Дуюм ин органическая. Органическая дар назар дорад ҳамон бемориҳое ки ба мисли простатит, уретрит, везикулит, каликулит ва ғайраҳо. ҳамо бемориҳое ки гӯем ки дар бисёр дар байни мардум хунукзанӣ ё шамолзанӣ ё ба қавли воспаление мегӯянд дар ҳамон системаи таносул. Хуб, инфексияи гуногун аз қабили инфексияҳое ки пас аз алоқаи ҷинсӣ мегузаранд ба одамон, онҳо ҳам метавонанд ки ба ин ҳол оварда расонанд дӯстони азиз. Ин бениҳоят муҳим аст. Сеюм сабаби тест тамом кардан дӯстони азиз ин сочетанное мебошад, яъне якчанд сабабҳо дар якҷоягӣ. Дар бисёр ҳолатҳо сабабҳои тест тамом кардан ин баланд будани ҳиссиётнокӣ ба қавле дар головкаи узви мардонагӣ мебошад. Ҳиссиётнокии баланд дар ин ҷо метавонад сабаб шавад ки як бора зиёд импулс меояд ва мард тест тамом мекунад. Дигар сабабҳо ин албатта алкоголизм, наркомания, бемории Паркинсон, депрессияи музмин ё ин ки хроническая депрессия, сахарный диабет ё бемории қанд, норасоии гурда, почечная недостаточность, баъзе бемориҳои эндокринологӣ, эректильная дисфункция, яъне гӯем сознахестани узви мардонагӣ, ҷарроҳӣ шудан дар узви мардона, модарзод каҷ будани узви мардона, короткая уздечка, баъзе доруҳо мисли амитриптилин, галоперидол, клопрамин, напроксен, эфедрин ва ғайраҳо. Чӣ хеле ки дидед ин бемории танҳо уролог нест. Дар ин ҷо аз духтури оилавӣ сар карда ба эндокринологу психотерапевт бояд кор кунад. Дар навори оянда дар бораи табобати он ба шумо насиб бошад ҳамсуҳбат мешавем. Наворро ҳар ҷое ки метавонед байни дӯстони худ паҳн кунед. Худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.